ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса саҳат саломат хуб ҳастед. бародарони азиз, як сарғанаҷини нозоидаи ёш якм гусала биғз пешкаш шумо кунем ки то ки шумо тамошо кунед. бародарони азиз, ба хотири ҳамин фигураи мол як подписатсия лайка фаромӯш накунед, як лайкаша бизанед то ки наворҳои хуб, молҳои хуб дар наворҳои мо бисёртар шавад, пешкаш шумо гардонем. бародарони азиз, ғанаҷин дандон партифтагӣ нестай, ҳоли ёшай дандонош ҳамаш дандонои гусалагишай ина нахшир кардесай. ҳозир агар илоҷиш бошад дандонош ҳамиҷа метова. бибинед бародарони азиз, дандонои гусалагишай, дандон партифтагӣ нест, ҳамаш дандонои гусалагишай. бародарони азиз, мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефон 917 38 98 78. успед кунед, занг бизанед, харидорӣ кунед. бародарони мол беҳад моли аҳлайд. масъалаи аҳлиш хурду хӯрокаш бародарони азиз аз ҳисоби канали Бохтар Сити кафолат дода мешавад. метавонед ки занг бизанед, бипурсед, метавонед ки бародарони азиз биёед дар хона айпеш бибинед, мола айпеш бибинед, биқапед танаша. ҳозир ман масъалаи аҳлишам нишон метавонам, синаи мола меқапам, тамошо кунед бародарони азиз. ина масъалаи аҳлиша бародарони азиз, тамошо кунед, бемалол меқапи синаи гова, инҳа синаи чӯчакоша меқапи моли ёша бародарони азиз, ёли просто бузбала ягане хчам гусала дандон партифтагӣ нест. и чени и моло аксариятш дандон партифтагианд. дандонои гусалагиш ҳамаш ҷавз истодагӣ, даже шол кардагӣ нест ёли дандоноша. мол бародарони азиз 7 моҳа боло биғза гусала калон мезанад даста. любой мутахассиса биёре, агар мутахассиса набошад, одаме ки нафаҳма, агар бародарони азиз дастша бимона гусала бемалол мезана, мефаҳмед. ина қафои мол, ина бародарони азиз тамошо кунед, ҳама шароитҳои мола тамошо кунед. ҳозир аз тарафи чапша мегзарем, бибинед бародарони азиз, тамошо кунед мола. я ҷадмар пеш бигзар, ҷадмар на аҷунба дигар. ина аз тарафи чапи мол ҳама шароитош мола хубам бародарони азиз. подписчикони азиз, такрорам шаб бо як борга хотиррасон мекунем ки мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсап, имо ҳаст. метавонед ки занг бизанед, бипурсед, лайки подписатсияро фаромӯш накунед. бародарони азиз, нархи мол 18000 сомон муомила дора, муомилаи хуб дора. доставка ба тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон. ройгон аз ҳисоби канали мо. фақат гап дар муомилаи хубтон бародарони азиз. комментарияро хубша бинависед, фикри ақидиётонро бинависед бародарони азиз. то наворҳои оянда худоҳофизӣ мекунем. худованд ҳамаи шуморо дар паноҳи исматаш нигаҳбон бошад. бародарони боз як борга такрор, лайк подписатсияро фаромӯш накунед то ки наворҳои хубу ҷолиб, молҳои хуб дастраси шумо гардад.